дар ҳамин аст, ки чизи кама зиёд мекунад, хурда васеъ мекунад. Дар Файзобод як як оби лояк, оби лояк мегӯянд. Ҳамон об лоя охе, лекин Файзобод он қадар нисбат ба ҳамаи ноҳияҳо, шаҳрҳо аз ҷиҳати меъморӣ бисёр қафомонда. Ана ки мо чӣ гуфтем? Мо гуфтем, ки ҳеҷ шаҳре мисли Файзобод ҳуснобод нест, ҳеҷ шаҳре мисли Файзобод ҳуснобод нест. Ҳаст зеботар аз ӯ, афсӯс, Файзобод нест. Ҳама ҷо ҳаст, масалан, Душанбе, Данғара, Ёвон, аз Файзобод бузург, лекин барои мо маъқул нест. Ватан аз ҳама чизи ширин, зодгоҳ аз ҳама чизи ширин аст. Баъд аку гуфтагем, ки номи ӯро файзи обу бод зебо кардаанд, дар ягон ҳарфу сухан ин гуна хуб эҷод нест. Дилбаронаш шӯху раъною парию муштарӣ, дилбаронаш шӯху раъною парию маҳҷабин, дар дигар ҷо дида бошам ин чунин дар ёд нест. Яъне духтарои Файзобод беҳтарин духтаранд. Ин ҳами шоири ҳамхел мегӯяд. Файзобод шамоли бисёр ганда дорад, лекин шоир мегӯяд, ки боди гардонаш агарчи чаппагардонат кунад, чаппагардон мегардонад. Боғи гул бебоди Файзободи мо обод нест. Аз Фаридун ёдгорӣ дорад ин шаҳри кӯҳан подшоҳеро, ки бар султонияш эрод нест. Ҳамин хел гапҳо ба кадом маъни ман гуфтам? Ҳофиз дар ҳамун Шероз як наҳрча, ҳамун вай мо, ҳамун оби лояки мо, лекин гуфтааст, ки биде соқӣ майи боқӣ, ки дар ҷаннат нахоҳӣ ёфт канори оби Рукнободу гулгашти Мусаллоро. Вақте мо уҷа рафтем, як ранги Файзобод ҳами оби меравад, гулгашти Мусаллошам ҳамин, масалан, як ҷои ҳамин гулшинонагӣ ҳамин хел. Лекин ҳофиз вай дӯстдории ҳофиз нисбат ба ватан, нисбат ба зодгоҳаш ҳамин аст, ки ҳамин оки оби Рукнободу гулгашти Мусаллоро беҳтар аз ҷаннат медонад. Яъне ҳоле дар бораи шоир гап задем, ки чӣ маҷбур кард вай: табиат, масалан, дидори, масалан, занҳои хушрӯ, ки бештар ба ин мавзӯъ моро водор карда, кӯҳу пушта, одамони, масалан, сарбаланд, табиати зебо, пешравиҳо, ҳамаи ин чиз эҷодкорро маҷбур мекунад, ки ҳамон чизе ки, масалан, медонад, гап занад ва дигарро аз ҳамин чиз як чиз гиранд, як чиз биомӯзанд, ватаншона дӯст доранд. Эй ки дар ҳастии зебои ту ҷонам, ватанам, ман зи зебоии ту лаззати армон шиканам. Ҳама ҷо номи ту ширинии гуфтори ман аст, шира бешираи ту нест дар ин гап заданам. Ту маро зӯру тавон ҳастиву ҷон ҳастиву ҷон, бе ту беҷони танам. Эй ватанам, ҷону танам, гар ватан нест, маро нест маро лаззати ҷон. Зиндагӣ тираву тор аст, хунук анҷуманам. Тоҷикистон, ватани модару аҷдоди мани, бе ту дар рӯи замин бекафани бекафанам. Баҳри ҳар зарраи хоки ту агар ҷон надиҳам, ҳамин Тоҷикистона гуфтӣ, баҳри ҳар зарраи хоки ту агар ҷон надиҳам, заҳру зардоб шавам, хуни ҷигар дар даҳанам. Ана шоирам бузургиш ҳамин, ки ҳамин Тоҷикистонро васф мекунад. Агар номи вай аз забон афта, агар нисбати вай ягон дар дилаш ягон кудрат, ягон бадбинӣ пайдо шавад, мегӯяд: ман ҳамин ҳолат ба ман шавад, ман заҳри зардоб шавам, хуни ҷигар шавам, ки ман номи туро ғалат гирифтам. Яъне ки Тоҷикистон зодгоҳи мо, вай бояд дӯст дорем, ба дили ҷон дӯст дорем, ҳам обаша, ҳам бодаша, ҳам хокаша, ҳамаша дӯст дорем. Ман ки пайвандам ба обу чангу хоку боди ту, банди ҷонам як нафас аз банди ту озод нест. Ҳамин шеъре ки дар бораи Файзобод хондам, ҳамин ду мисраи охириш ҳамин, ман ба ёд бурдам. Лекин оле хеле ки Ҳофиза гуфтем, ки таъриф кардем, ки масалан, ҳамун Шероз ҳам як оби ғажд важда ба як аз ҷаннат боло медонам. Ҳар касе ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунад, ба камию костиҳоша яънима мекунад, бузургиша васф мекунад, аз дилу ҷон худша ба ҳамин ватани худ, ба зодгоҳи худ, барои зодгоҳи худ фидо мекунад. Ина бугӯ, ягон шере бихонӣ. Э, бошида, устод, боши, ба Худо, саломат бошӣ. Шер аҷа ҳамиш устод айда. Ё. Ина мега, шоир мега, ки занак дар хандаҳоят ҳот мурдам. Дар ханда ҳот мурдам медонӣ чи? Дигарбора ба пеши пот мурдам, бидидам, мурданаш чизе набудааст, зинав дар қомати болот мурдам. Аввал мурдам, баъд хестам, бо якбора дига дар қомати болот мурдам. Мурдан ҳеҷ чи набуда, зинда шудан мумкин барои дилбар, барои зан, барои маҳбуба. Ана касе ки ошиқа, ман Санатло барем, ана ҳамин дубайтира мерам, мега, ки дар пеши пот мурдам.